Ва алайкум салом, ассалому алайкум. Ай, куҷо, ака, телефон заказ кардастен? Аз Зеленоград, ака. Аз Зеленоград, Крюкова? О. Гап нест, ака, рӯзакҳои нағза истифода кунӣ. И тағамо заказ кардаган дута телефон як якбора, якта 06 Galaxy A06, ки нархи телефон буҷет не, дохили комплект шуда фақат кабел Type-C ба Type-C мешава, ва Redmi Note 14, ки дохили комплект шуда ҳама чиз мешава. И телефонам буҷет не, нархошон 12 000 рубл почти сар мешаванд. Нарх наво чӣ хеле, ака, магазин Реал Фонда? Ҷойгоҳ тай арзон, ака. Дуюм бора харидасан, як бора 56 харида будам. Гап нест, ба рӯзои нағза истифода кунӣ. Мо мебинем, ки подаркаи акамо бо чӣ мебуроя. Хоб, подаркаи акара мекушоем. Мошинкаи универсальный ин, ака, рӯзои нағза истифода кунӣ. Айдиимаш боша, биромад подарка чехол ва стекло. Ин, ака, Redmi Note 14 чехол, стекло доранд, яке якта 06 та стекло, чехол, ака, баракшта мемонем. Рӯзои нағза истифода кунӣ. Чӣ гуфтан, ин, ака, бачакҳои Реалфонда? Танем, ки бачаҳоро заказ кунем, ба нархҳои арзон доставить. Гап нест, родной.